ассалому алайкум ба ҳама бародаро ва ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. дӯстони азиз, як бор дига хуш омадед. имрӯза наворда якчанд мошинои фурӯшӣ хуб дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ки пешкаши шумо мегардонем. фақат бародарои азиз навора то охира тамошо кунед, лайкзора фаромӯш накунед ва дӯстоне ки меҳмонанд ҳатман об нашавед. ва бародарои азиз, як чиз хотиррасон мекунем ки айни ҳол дар канали Мошин Савдо реклама бесумай шахсоне ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародарои азиз равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мегардонем. раҳмат барои дастгиротон, барои лайкотон. Зинда бошед. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имзо марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навори имзоро бародарои азиз сар мекунем. рафтем. навори имзоро бародаро сар мекунем. мо аз замини фурӯшӣ 5 сотиқаи бародаро дар хозимали қарор дорад. пеши фермада гуфтай қарор дорад, мақсад замин документ дорад. 30,000 сомон бародаро нархш кадай харидор ниқ бошуфтай занг занем, биёин ай пеш муомила мекунем. бо ягон сум арзон мешавад. марҳамат бародаро чихеле ки дар расм мебинед, ҳолати замина, гирди замина ҳамаш дар ми расм, мақсад худаш нишон дода гештага ки чӣ хел заминае. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай худи соҳиби замин дарёфт кунед. мошини навбати аз бародаро Opel Vectra акисоли ба рӯшн занодиюм солай, объем мотор боша 1.6 литра. сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфта 4 баллони нав дора, краскаш хуба, ягон дард надора. фақат документош тамом шудагай фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 18,000 сомон нарх гузориш карда харидор ниқ бошуфтай марҳамат занг занем, биёин ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшӣ навбати аз бародаро Opel Astra F ки соли ба рӯришн занода 4 солай, объем мотор боша 1.6 литр, кузов хэтчбек, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. ва дар инҷа бародаро соҳиби мошина эсондагия ки мотори мошина айнол сабират кардагия, мошин камбудӣ надора, дар ҳолати хуб қарор дора. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора. мошин та мелшофка камтар кор дора, хадавои задагӣ пусидагӣ надора, чашиёш навай, ҳамаш қоидаviай, варид надора. 2 баллон нушгуфтаи 0%, мақсад зимистонда намешавад. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Ёвонай 20,500 сомон бародарои азиз соҳибаш мошина нархгузорӣ карда харидор ниқ бошафтай марҳамат занг занем, биёин ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳам ҳастай, метавонед ба тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. Opel Astra F бародаро ки соли ба рӯшн занода 8 солай, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин, кузов хэтчбек, коробкаш механика бародаро. мошинта электропакетай, сентр замок, кондитсионер дора. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, моторш зверай, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародарои азиз, мошин дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомеъ қарор дора. 40,000 сомон нарх гузориш карда харидор ниқ бошафтай занг занем, биёин ай пеш гапзанон мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Lacetti соли ба рӯшн 2008 сол, объем мотор боша 1.6 литр, кузов седан, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш автомат. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Москва қарор дора. 310,000 рубл бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда харидор ниқ бошафтай марҳамат занг занед, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастай, биёин ай пеш муомила мекунем, бо арзонам мешавад, срочна фурӯхта мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкзора бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. эълони навбатӣ ҳастай бародари азиз, тилешкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, чихеле ки дар расм мебинед ҳолатша. 15,000 сомон бародаро нарх гузориш карда харидор ниқ бошафтай марҳамат занг занем, биёин ай пеш муомила мекунем, мақсад арзон мешавад. ва дигар эълони мо ҳаст бародаро, комбайни фурӯшӣ тракторӣ дар ҳолати хуб қарор дора, камбудӣ надора гуфта фурӯхта мешавад. 7,000 сомон бародаро нарх гузориш карда харидор ниқ бошафтай марҳамат занг занед, дар ҳамин рақамҳо биёин ай пеш муомила мекунем, бо савдо мешавад. барои маълумоти
иловаги дӯстони азиз, марҳамат рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшӣ ҳастаи бародаро Opel Vectra B ки соли барориш 96 сол, объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механикай. мошина бародари азиз соҳибиш куда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони 80% дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. дӯстони азиз, 27000 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш. харидора ниқ бошафтаи занг занен, биёен ай пеш муомила мекунем, савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 94 солаи бародаро, объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механикай. мошина бародарои азиз соҳибиш куда дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, ҳуҷҷатҳош буд шудагай, фурӯхта мешавад фавран. мошина ин ҳол дар ноҳияи Ҷайҳун қарор дорад, 15000 сомон бародарои азиз мошина нархгузорӣ кардаи соҳибаш. харидора ниқ бошафтаи марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстони азиз, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, нархи хубуш кадай марҳамат занг занед, мошина ай даст натед. Opel Astra F ай бародаро ки соли барориш 97 солаи, кузов универсал, объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дар ҳамин ҷо гуфтаи бародаро соҳибаш ҳуҷҷатҳош 1 сола ҳастай, ҳолати мошин 100% гуфтай фурӯхта мешавад фавран. мошина ин ҳол дар ноҳияи Вахшай бародари азиз 30000 сомон нарх гузориш карда, харидора ниқ бошафтай занг занем, биёен ай пеш муомила дора, арзон мешавад. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Toyota Mark D бародаро ки соли барориш 97 солаи, объем мотор бошад 2.2 литра, сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш автоматай. мошина бародари азиз соҳибиш куда ҳолаташ зури бадай, задагӣ надора, мошин фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 25000 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш бародаро, мошина харидора ниқ бошафтаи марҳамат занг занед, биёен ай пеш савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 93 солаи бародаро, объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша газ, коробкаш механикай. мошина гуфтаи бародаро соҳибаш 100% як ҷои бензин насозаш кор намекунад, тамом, камбудӣ надорад, дигар фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар сарбанд қарор дорад. 28000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда, харидора ниқ бошафтай марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад, мошин задагӣ пусидагӣ надорад. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан марҳамат шахсони харидор ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳастад, метавонем бародари азиз ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед. Opel Astra F ай бародаро ки соли барориш 96 солаи, кузов хэтчбек, объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механикай. мошина бародарои азиз соҳибиш куда дар ҳолати хеле хуби корӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Бохтарай 25000 сомон нарх гузориш карда, харидора ниқ бошафтай марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагиро дӯстони азиз дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хеле хубуш кардаи марҳамат занг занед, мошина ай даст натед. эълони навбатӣ ҳастаи бародаро, мотоблоки фурӯшӣ, сӯзишвориш бошад дизелай, 100% калид қатъи заводид мешавад, ҳолаташ хубай, аҷоиботай. дар кӯйбешаи бародаро фурӯхта мешавад, 8500 сомон нарх гузориш карда, харидора ниқ бошафтай марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. худам дар Россиям дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳастай, метавонед ба тариқи имо WhatsApp муроҷиат кунед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар
рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. ва дӯстони азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад, раҳмат ки навора то охир тамошо кардем. Зинда бошем бародари азиз. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худона эҳтиёт кунен. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.